جامی و نوایی. соли гузашта доир ба таҳияи филми таърихӣ ва ҳунарии ҷомӣ ва навоӣ дар шаҳри Тошканд миёни муассисаи давлатии Тоҷикфилм ва агентии кинематографияи ҷумҳурии Ӯзбекистон меморандуми ҳамкорӣ ба имзо расида буд. тибқи иттилоъ миёни гурӯҳи кории ҳарду кишвар дар ин муддат 18 маротиба бо иштироки муҳаққиқон, таърихнигорон, синамогарон ва мутахассисони соҳа вохӯриву мулоқот тариқи онлайн сурат гирифт. чандин маротиба гурӯҳи кории ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз олимону донишмандони Академияи миллии илмҳо ва синамогарону муҳаққиқон таъсис дода шудааст, барои аз наздик дидору мулоқот ва амиқан мавриди баррасиву омӯзиш қарор додани масъалаи сценарияи филми таърихӣ ва ҳунарии ҷомӣ ва навоӣ ба шаҳри Тошканди ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар карда буданд. гурӯҳи корӣ аз ҷумҳурии Ӯзбекистон низ ба шаҳри Душанбе омада вохӯриву суҳбат доир карданд. то ин замон аз ҷониби муҳаққиқон, филмноманависон ва синамогарони ҳарду кишвар сценарияи филми мазкур омода шуда ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардидааст. акнун мутахассисон тасмим гирифтанд ки барои иштирок ва ҷалби ҳунармандони машҳури синамои Ҳолливуд ва Болливуд кастинг доир намоянд. дар кастинг 50% овоз аз ҷониби масъулини лоиҳа ва 50% дигари овозҳо тавассути овоздиҳии онлайнӣ миёни мардуми оддӣ сурат хоҳад гирифт. барои иҷрои нақшҳои марказии филми таърихӣ ва ҳунарии ҷомӣ ва навоӣ дар баробари ҳунармандони Ҳолливуд ва Болливуд аз кишварҳои Туркия ва Чин дар мисоли Франко Неро, Бен Кингсли, Митхун Чакраборти, Чо Юн Фат, Ҳасан Масъуд, Озҷан Дениз ва Ден Трехо ҷалб хоҳанд гардид. дар сохтори ороишоти компютерии филм аз технологияҳои VFX, CGI Element ва композитинг ки дар ҳоли ҳозир ягона технологияи пешрафтаи ҷаҳон ба ҳисоб мераванд истифода мегардад. барои интихоби сару либос, пардоз, муҳорибаҳои озод, декоратсия ва реквизитҳо мутахассисони ҷаҳонӣ ҷалб карда мешаванд. мушовири филми мазкур коргардони филмҳои машҳури ҷаҳон аз қабили интиқолдиҳанда, такси, онбак ва чанд филмҳои дигар Люк Бессон ба шумор меравад. амалишавии ин лоиҳа боиси таҳкими ҳамкориҳои судманд миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бахши синамо мегардад.